салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Умедварам ҳастам бо шумо доктор Берӯз. Ҳамеша танҳият хонавод бошед. Чун ҳар вақта камтар дер кардем, вале кӯшиш кардем дар прямой эфир бошем соат 23:30. Ба ҳар ҳол ман кӯшиш кардам ки дар прямой эфир бошам. хизмати ҳамватанони азизам бошам. чуноне ки мо гуфтем, беморон бениҳоят бисёр ҳастанд вақте муроҷиат мекунанд. албатта ки бо ҳар бемориҳои гуногун мақсад кӯшиш мекунем дастгиришон кунем. иншоалло ки то ҳадди имкон дастгирию кӯмаки худро расонда истодем. дӯстони азиз, пеш аз он ки ман мавзӯъро сар кунам, ман бояд як чизро қайд кунам ки вақте ки шумо билет мехаред, билет 915-390-3068 карта бо номи Берӯз Мамаҷонович аст. дар ҳами чизо ному фамилияи шумо нависта мешавад. намки нависта мешавад ному фамилиятон. албатта ки мақсад ному фамилиятон ки нависта мешавад полностью ва дар компютер ва дар ин мақсад журнал. ин намуд се журнал аст. алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстои азиз, пеш аз оне ки масалан шумо билет харидорӣ мекунед, бояд инро донед ки билет ин конкурс нест. масалан ин барои стоматология ва операсияи бепул ва операсиони бепул. мақсад шумо аз ман билет мехаред. ин вақте ки билетҳо тамом шуданд, албатта иншоалло ки мақсад талоботҳои шумо бепул мешаванд. ин ваъдаи ман аст. иншоалло ман ин корро мекунам. ман медонам ки дар ин роҳ мақсад мушкилиҳо бисёртар дучор мешаванд, вале иншоалло ки мо ҳарчи ояд аз сари фарзанди одам гузарад мегӯяд, мо иншоалло кӯшиш мекунем ки мақсад ҳамин мушкилиҳоро бартараф кунем ва ҷои худро кушоем, чунки дигар бародарони мо шумо масалан биёяд талоботро гиранд. дар айни замон бошад ҳозир масалан бисёр бародарон муроҷиат мекунанд дар бораи бемориҳои гурда, простатит ва дигар ғайруҳо, варикосели ва дигар бемориҳо. албатта ки дӯстони азиз, шумо як чизро фаромӯш накунед ки масалан дигар клиникаҳо шумо меравед, клиникаҳои мисол мардумӣ ҳастанд. масалан аз хусусан худ рӯзҳоро ки бошад, масалан вайҳо чӣ хеле ки точкаҳои худро хизмат мерасонанд, вайҳо хизмат расонда наметавонанд. алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худо ба шукр, ҳамаи соз. барои анами дӯстони азиз, ман барои ин фикри хуб кардам ва билет аз ман вақте харидорӣ мекунем, масалан шумо талобототон бепул мешавад ва иншоалло ки ин ваъдаи ман аст. талобототонро бепул мекунам иншоалло. 2000 одам, 2000 дона, 2000 билет, 2000 подарка. карта бо номи Берӯз Мамаҷонович. ва шумо фаромӯш накунед номи фамилияи шумо нобуд мешавад вақте ки билет харидорӣ мекунед. дар ин се намуда се журнал аст ва бо компютер, барои ки номи фамилияи шумо нависта мешавад. ва пеш аз оне ки шумо медоед тамошо кунед, илтимос лайкотонро гузоред. бисёр хуб мешавад. дар инҷо 2 лайк ман мебинам. лайк аз он шодат медиҳад ки мақсад мо мақсад пешравимон зиёд мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, хизмати худро расонед. иншоалло ки моро марбача ҳастем, дар бари шумо ҳастем. яна фаромӯш набояд кард ки инро фаромӯш накард ки мақсад ин билете ки шумо харидорӣ мекунед, масалан ин билет шумо аз ман мехаред, ман ному фамилияи шуморо нависта мегирам. масалан вақте ки ман стоматология ва операсионро вақте ки кушодам, ин албатта ки барои шумо талобототон бепул мешавад. то он даме ки ман ҳастам, шумо мебиёед дандонтон дард мекунад, пломба мекунед, иншоалло ки
тобототу бепул мешаванд. барои ҳамин дӯстони азиз ман боз мегӯям ва гуфта истодам иншоалло ки ин 10,000 дона аст. теъдодаш бисёр нест, барои чунки мо ҳисоб ҳасаб кардем дар ин пуле ки мисол шумо албатта шумо ҳамчун як ёрдам мара кӯмак мекунед, дастгирӣ мекунед, тобатҳои шумо бепул мешаванд ва тобатҳое ки масалан оператсиони ё стоматология ин чизо бепул мешаванд. масалан шумо дигар пул намесупоред, на барои ки як бор масалан шумо умуман дигар пул намесупоред, хидмати шуморо ман мекунам. барои ҳамин дӯстони азиз билет кардам, тариқи билет ки масалан шумо чӣ хеле ки мегӯям барои шумо осон аст. масалан худат як бор 2000 мехаред, дигар мисол дигар 10 бор намехаред, 10,000 ай мисол. ҳозир шумо медонед ки барои дандонканӣ аз 2,500 боло ай, масалан просто як дандона удалӣ кардам. ин конкурс нест ва бисёр бародарон фаҳмидон даркун ки конкурс нест. масалан мо ягон конкурс розишӣ надорем, вале масалан ба заме ки масалан шумо билет аз мо мехаред, масалан ба шумо туҳфа дода мешавад иншоаллоҳ ва шумо дар шаҳри Москва области қароргӣ доред, туҳфаотон равон карда мешавад. масалан мо бояд ин корро бояд кардан монда. Аслан ки би корро бояд мисол шумо худтон дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, масалан ҳамчун подписчик ёрдам кунед, кӯмак кунед. ба фикрам ки ман ба касоне ки мақсад суҳбат рафтам, пешон рафтор кардам, он одамон бояд донанд ки масалан ман то чӣ андоза масалан дастгирии худро расондам. хайр гуфта ман намегӯям, мақсад ки хубира мегӯям хубира кард даво парто, вале иншоалло ки хуби мана ба ҳар як сол бародари мо тоҷик бояд мо шумо бояд бидонем. дӯстони азиз, ҳозир ҳамин айни замон як беморе дорем ки масалан бемор мо ғалтидаги аст, масалан гардан шикаст аст. пеш аз оне ки гардан шикаста аст, масалан паралич шудагааст, фалаҷи дасту пойҳо шудагааст. масалан ҳамин хеле рӯзҳо мо дар коре ки масалан ба ин бародари худмон мисол курсҳои реабилитатсиони мисол кӯмак кунем, дастгирӣ кунем, ҳамон инсонҳо ба по бихезонем. албатта ки надеяся ҳаст, масалан мо умедворем ки масалан бародари мо мисол ба пой мехезад, вале шумо кӯмаки худро расонед, дастгирӣ кунед. бо ҳамин рӯзҳо масалан ин ҳамин рӯзҳо дар кор мешавад ба шумо. ман медонам ки шояд ки баъзеҳотон мисол ин чизҳоро қадрдонӣ накунед, вале дигарое ки масалан бемор ҳастанд, масалан бемор шудагӣ ҳастанд, албатта ки қадрдонӣ мекунанд. ман ростгап мана дуруст фаҳмед, ман дажал давид намекунам ва ҳаққиам надорам ки масалан як каса як бародарам мисол заставид кунам ки масалан билети маро бихар. ҳар як инсон масалан хоҳиши худа дорад ва ҳар як блогер, ҳар як мисол духтур, ҳар як касе ки боша набоша мухлиси худа дорад. барои ҳамин дӯстони азиз масалан мо билет мондаги ҳастем, тариқи билет кардаги масалан шояд ки дигарро дигар фаҳмад, масалан билет 2000 дона 2000 подарка билет Сбербанк бо номи берунҷои 215 398 3268. масалан шумо подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. ин ҳамчун ёрдам як кӯмак барои шумо аст. кӯмаке ки масалан медисина, тобат, оператсия ва дигар чизҳо дар шаҳри Москва умуман дар дигар шаҳрҳо умуман дар ҳама ҷойҳо ин ба пул аст, ба пул ҳаст мемонад. мо аз ин билети кардаи худмон масалан аппаратурро мехарем барои мисол барои гинеколог, барои уролог, барои андролог, барои масалан барои ин чизҳо, масалан барои ин касон бояд аппаратурро харид, барои гастроэнтеролог, барои умуман барои ҳама духторе ки ман ба кор даъват мекунам.
барои ҳамин дӯстони азиз кӯмакҳои худро расонед, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Барои ҳар як кадоми мо шумо бениҳоят хуб аст. Албатта ки дигарон мебинанд ва ин ҳам фахри шумо мешавад ва фахри мо мешавад, ки бародарони мо шумо дастгирӣ карданд, кӯмак карданд. Барои ҳамин дӯстони азиз ман дурустига ба конкурсбозо кор надораму, вале мақсад гуфта метавонам, ки ҳамин корое ки мо карда истодаем, беморон вақте ки бар ман бениҳоят муроҷиат ки мекунанд, албатта ки ман маҷбур мешавам, ки мисол ба шумо муроҷиат кунам. Ин мисол талбидан нестай, ин масалан ягон запатлогиш неста. Масалан ин ҳамчун як как вибратсия гуфта гапи хисоб, ки мисол дастгирӣ кардани шумо, ки масалан шумо маро дастгирӣ мекунед, касоне ки аз ман мисол билет харидаги ҳастанд, албатта он касо пеши ман омадаги ҳастанд. мисол хайр баъзан ҳолатҳое шуда, ки масалан ман ҳамон приёми қабуле ки ман бояд ман пул мегирифтам, мақсад ҳаққи хизмати хидмат бояд мегирифтам, ҳамон хизмати хидмат гирифтагӣ нестам, вале гуфтагӣ ҳастам, ки бародарон ҳамин хел аст. билет айдандон қимате ку ҷура. дӯсти азиз, ин билет айдандон қимат нестае. Масалан ин чизе ҳаст, ки ин қимат даҷе қимат гуфта намешавад. Шумо қиматиро надидед. барои як дандон дохтан 500-600 сум зиёд мекунед. салом ака, ва шумо наистед, ки духтури занона доред? Албатта ки духтури занона ҳаст. ба дӯстои азиз, духтури занона ҳаст, метавонед муроҷиат кунед. ва дар ҳамин рӯзи ҳамин ҳафтаи гузашта масалан беморон аз бо ташхиси саратони, мисол бо ташхиси саратон, яъне бемории касали рак, мисол мо дар беморхона хобондем ва духтуронро мисол зораву таваллу кардем, илтимос ҳамин бемори моро мисол хайр дастгирӣ кунед, мисол дар больница биёр бихобониш. Беморро хобондем ва гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, ки ҳамин рӯзҳо масалан ба сайри ҳар як кадоми мо шумо мерасанд. Албатта ки шинос, черешинос, ки ман намегӯям, ки шинос надорам дар бораи медисина дар шаҳри Москва. бениҳоят шиносои хуб дорам, ки шиносои ман гапам мегиранд. нобаста мисол ман тоҷик ҳастам ва кадом миллат ҳастам нестам, гапам мегзарад дар байни онҳо. барои ҳамин дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, ҳамин билетҳоро савдо кунед, бениҳоят хуб мешавад. то ҳол масалан ягон бародари мисол похиш куд, бале тоҷикам дӯстои азиз, пайдо нашуда, ки масалан биёяд буда, ки доктор ман дар ҳамин проекти худат кӯмакат мекунам. ва агар ёрдам кунам хуб, агар ёрдам накунам ҳеҷ гап не. мисол миннатдор масалан бисёр видеомонам бизоред, лайк бизоред, кӯмак кунед. ва дӯстони азиз, чуноне ки гуфтем, пеш аз оне ки мақсад омадем видеоро тамошо кардем, хай гуфтем лайкотонро гузоред, подписатсия кунед. ин барои шумо хубтар аст. ва видеоҳои оянда масалан дар куҷо анализ кардanaко ва чӣ кор карданако, инҳоро мақсад рӯзи наздик полнистӣ видео дар ютуб канали ман мебарояд. ва гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, ки саволот чизе ки бошад, марҳамат саволотро бинависед дар WhatsApp ва дигар мисол поёни комментария бинависед саволотро. барои хатна кардан, барои ҷарроҳӣ кардан, барои оператсия кардан, умуман чизе ки бошад муроҷиат кунед. ва як чиро нукта намонад, ки дар бораи бемориҳои дил, яъне мақсад ман кардиолог нестам ва хеле шиносо ва докторони ҳамкасби дорем, ки мисол кардиолог ҳастанд, вале ман ҷарроҳии дила ман наметавонам кардан, умуман барои ки ман мисол мутахассис нестам дар ин ҷода. барои ҳамин гуфтаастам дӯстони азиз, ки дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, бениҳоят ин хуб аст.
ва бидунед савол пурсен ва саволи шуморо мо ҷавоб мегардонем дар бораи бемориҳо умуман кадом беморӣ ба шумо мақсад бисёртар интереси мақсад шумо дорад. шумо мехоҳед ки ҳамон бемория шумо бояд бидонед. имрӯзои наздик дар бораи калон кардани мардумагӣ умуман видеоро карда мегузорам ва шумо метавонед мисол мефаҳмед ки чӣ тавр калон мекунанд мардумагиро ва кӯдакони хурдсол. Бисёр баъд маълумотҳо мешавад ки кӯдакон мисол калон мешаванд 18-19 сола 20 сола калон мешаванд ҳолати тавассулшон хурд аст. ин видеоро карда метавонед дар ютуб каналам. ва бисёр бародарон мегӯянд ки ака барои подписчик пайдо кардан шумо масалан ютуб каналтон ҳар хел видеоро мисол кавер гузоред. мисол ҳар хел видеои ҳар хелара масалан интернетиё хайп кунед. Не дӯстони азиз, ин канал барои хайп кардан нест. Аслан бояд одамизод машҳур шавад ва бениҳоят хича муаррифӣ кунад дар байни дӯстон ва дар байни ёру рафиқон. бояд ки масалан ҳамун як тематика бояд бошад. Масалан ман ки доктор ҳастам, ман бояд ҳамин кори доктори ман пешниҳод кардам, рафтам гирифтам, период рафтам накунам. ман наметавонам масалан мисол як хайп кунам, хайп кунам ба қади мисол подписчик ҷамъ кунем, чунки аслан ин писани худам нест, ман худамдан мағлум нест. барои савдо кардани билет дӯстони азиз бидоин дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. ҳамин хел журнал бардорам барои мақсад настагия клиника стоматология ва оператсионная настагия аст. ҳамин хел ному фамилияҳо настагия ҳастанд. масалан ҳамин хел ному фамилияҳо настагия ҳастанд. шумо ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ки мақсад ному фамилияҳо настагия нестанд. вале ин рӯйхати касоне ки мақсад аз ман билет харидаги ҳастанд. ҳар як коре ки мо мекунем бо асоси далел бо факт ташхати мо кор карда истодем. хай вақте ки мо мутахассисем, албатта ки ҳар як операторе ки мо мисол мехоҳем дастрас кунем, масалан ин чизҳо бениҳоят қимат ҳастанд. ман вақте наметавонам мисол кӯмак кардан мисол наметавонам ки мисол харидорӣ кунам ва то он дараҷа мисол пулдорам нестам ки масалан ман чизҳоро дастрас кунам. албатта ки камтарак мақсад бародаре ки мисол бара дастгирӣ карданд дар вақти донишҷӯи ман, масалан хаминадор ҳастам ки мисол дастгирӣ карданд, кӯмак карданд ва инро рӯз ишидаст ки масалан мо кор кунем, кӯмак кунем ва пулашонро баргардонем. барои ҳамин дӯстони азиз илтимос дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. ҳар як хизмати шумо, ҳар як кӯмаки шумо барои ман азиз аст ва ҳар як кори шуморо ман қадрдонӣ мекунам. бениҳоят ман миннатдор бошам. билет харидан албатта ки ман медонам ки бисёр бародарон ҳамин конкурсбозон мегӯянд касбишин ростгоҳ 500,000 1 миллион 2 миллион пулои худро расход карда иед ва ман медонам ки мо мехоҳем ки мақсад мошиноро шумо бурд кунед. албатта ки дар зиндагӣ ман медонам ки ҳар кас мақсад мехоҳад ки пул кор кунад, ба ҳар воситае ки бошад, ҳар кас бошад пул кор кунад, вале мо мақсад мо намехоҳем пул мисол ки мо конкурс бошад. мо мехоҳем ки як ҷое бошад ки мақсад шумо бо ҳамон ҷо фахр кунед. мақсад як навигарие бошад ки дӯстон шумо фахр кунед, вечно ки мисол ҳамин яка доктор ҳамин ҷои хушак шудаги аст. ин барои мо як фахре аст ки мақсад тоҷикони худмон. албатта тоҷикони худмон мисол ҷойҳо доранд, мақсад ҷойҳои худро доранд, вале аз сабаби ки мақсад ҷойҳошон ки аренда ҳастанд ва инҳо наметавонанд ба шумо кӯмак кунанд. барои чӣ? барои ки ба ён ҷо аллакай аренда месупоранд ки масалан 300-400,000 вақте аренда месупоранд, нархномаашон ба ён беҳад қимат аст. ва ҳама вақт мегӯям ки бародарон кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. ва пеш аз ин
نگفتن همونه که سبب جو درباره بیماری ها باشه و شما اگر میخوای که دستگیری کنی شما میخوای که مثلا که ما کمک تو کنیم البته که شما ما را کمک کنیم انشالله که با سهم میشه شما سهم شما میرسه و کمکی خدا رو انشالله که باز میگیرید برای همه دوستان عزیز روی کمک کنیم دستگیری کنیم بلیط ما 2000 برادرها بلیط فروخته شدیم بلیط 2000 روبل 10,000 روبل مثلا وقتی که خودت بلیط خریداری میکنی حسن احمد سلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله و برکاته سلام برادر چی شما دکتر خدا باشه رحمت میشه از همه تنج دکتر سوزی سلامتی خوب است سلامتی سوزی خدا باشه دوستی عزیز میشه رحمت سوز همه تنج پیش از آنه که این مقصد شما میدونیم تماشا میکنید التماس برای подписаться کنید لایک دارید комментарий نویسم گیرم چی سوالی که میفرم من نویسم گیر و چیزی که تیره اینترسی مثلا برای نویسم گیرم دوستان عزیز روزی بسیار کمترک مشکلی پیدا شد و برای مشکلی برطرف کردن ما کمترک دوستان عزیز نمی خیلی گپ خبر مثلا من وقتی که کوشش میکنم مثلا همه وقت در خدمت شما باشم ولی از سبب که زندگی شما میدونید که زندگی آینه رو محتاج که سر کنم میگم دکتر یک آدم من سوال داد که پرس سوال تمام جواب گردانم که پرس مردینگی را کلان کرده میشه حسن احمدов دکتر یک سوال داد یک آدم من سوال داد که مردینگی را کلان کرده میشه البته که پیش از آنکه مردینگی رو کلان میکنن در حال دیدن نکنن لیکن مردینگی رو اگر از خردسالی باشد با واسطه گرمانو قدی کلان کرده میشد اگر کلان شده باشد مثلا با واسطه مقصد جراحی کرده میشد جراحی کلان کرده میشد لیکن میشود کلان کرده با واسطه مقصد بعضا داروهایی است که مردینگی رو مثلا کلان میکنن مثلا نه اونقدر کلان ولی تا حدی مثلا تا حدی که کلان کرده میشن مثلا ما اونجا علاقه روزای نزدیک برای کلان کردن مردینگی اونجا علاقه ویدیو میکنیم میپرتیم ولی این پروسیدورایی که مقصد برای کلان کردن مردینگی مقصد اونجا علاقه ما نرخ نوش ما معین میکنیم چند سوم هست نیست کسانی که مقصد برای کلان کردن مردینگی میتونه که مثلا مراجعت کنید
مارینه در اگر در پولش هم میترش میکنه. شوخی میکنه. کلو مثال تو 20-25 سانتیمتر کلو کردش میتونیم البته. مثال با واسه جراحی مثلا کلو کردن ولی مثال میشه بسیار. ولی با واسه دورو و کول کردی مثلا مردینگی رو کلون میکنیم. تو 25 سانتیمتر میتونیم کلون کنیم. از این زیاد کردن نمیتونیم. методи ду сихта бисёр саволите. Агар кӯдакони хурдсол бошанд, масалан дар хурдсолон масалан бисёр ҳолатҳое мешавад ки микропенис мегӯянд. Микропенис майда масалан ҳамқадаре. Бисёр ҳамқадар мешавад. Агар кӯдакро аз хурдӣ масалан вақте ки дуру укол мекунад, шояд ки калон шавад, вале ки калон шуд, албатта ки ҷарроҳӣ мешавад. Бо воситаи ҷарроҳӣ калон карда мешавад. баъзан ҳолатҳое мешавад ки мардинагиро калон мекунӣ, вале ҳиссиёт камтар гум мешавад. ва гуфтан намонад ки иншоалло ки рӯи наздик ман нархи навои барои калон кардани мардинаги ҷои нарх навошам мемонад. метавонед ки шумо муроҷиат кунед, масалан без проблема. ин ягон ҷои ғайриқонунӣ нест. масалан иншоалло ки чиз мекунем. калон мекунем, ягон мушкилӣ надорад. برای همه دوستان عزیز، وقتی سوالاتون باشه من سوالاتون رو نوشته بودم و کوشش میکنید سوالاتون جواب بدم. و هر یک سوالی که شما نوشته میمونید من روی سوالاتون رو میخونم جواب میدم. برای همه دوستان عزیز سوالات خود رو نوشته بمونید. انشالله که دستگیرتون میکنیم کمک کنیم. و بسیار ویدیویی هست که مثلا اگر من بگویم مثلا خیب میکنم راست که من подписчик که من میتونم که сразу در یک مدت کوتاه تا 100,000 کنم. ولی اون ویدیو مثلا نمیخوام مثلا خیب کنم، برای که من مثلا اصلا خودم آدمی خیب کن نیستم. برای من دوستان عزیز کوشش میکنم که ویدیوی من مثلا اگر مثلا همین آدمی که اگر قطعی من صحبت کردگی باشه، اگر مثلا قطعی من رفت آمد کردگی باشه قطعش میفهمم. مثلا در حیات مثلا شما میدونید که مثلا یک جا میره مثلا پول ترتیب میکنه. مثلا حیات مثلا حیات همه خیلی است. تو باید اگر مثلا خواهید اگر همه وقت سالم باشید تو باید همه وقت به دکتر مراجعت کنید. مثلا تمام موضوعات کنترل کنید. سلام علیکم. سوزی خوب کردید نیستید. دوست عزیز در واتساپ نیستید انشالله که آدرس خودم می نیستم.
اینجا برادر نایسک به سوالش جواب دادیم. دکتر همین فایز نو باشد چی تا باید گیریم برای فایز نو بودن روزو نزدیک انشالله که من هم کلینیک مثال کمتر مثال بیمارو و قبول کنه سر میکنم انشالله همجوره метро Нагорный مثلا برای آدمایی که مثلا فایز вообще نوه جو аллакай бо лаборатория مثلا خیلی مثلا полностью ба тамоми ҳасти ман нишон медиҳам. шумо видеоро медонед тамошо мекунед, подписатсия кунед, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, подписатсия мекунед ва билетро харидор мекунед. ин барои мо шумо мисол ине менам барои мисол ҳамчун бародаре ки масалан фоизош нол ҳастанд, масалан як ҳастанд, мисол тавбат мекунед, фоизоро масалан мо камтар баланд мегардем, ё ки агар мисол худат бо роҳи мақсад алоқаи ҷинсӣ вақте ки фарзанд ки намешавад, мо мисол аз ҳамон худат ҳуҷайра мегирем, аз оилат ҳуҷайра мегирем, масалан ҳамон ҳуҷайра бордор мекунем, эмбрион мекунем, мисол дар оилат масалан ворид мекунем. ин корои садфоиза ҳастанд. Масалан дар клиника оҷе карда шудем, видеош мебароем, видеоро тамошо мекунем. дӯстон азиз, ман намедонам аз чӣ сабаб бошад овозои худам гирифт. нормально гап мезанам, мисол бисёр ҳолатҳо гап мезанам ва овозам мисол худ аз худ рафта мисол чиз мешавад, мисол гирифтагӣ бурда мешавад, вале ман кӯшиш мекунам ки мисол овози ман баробар бошад. пеш аз оне ки масалан ман мисол билет бояд бифурӯшам, гуфтанӣ ҳастам ки дӯстон азиз, ҳар як инсон, ҳар як конкурсбоз, ҳар як духтур, ҳар як ҳофиз, ҳар як инсон باید با خود چی دارد؟ مثلا مخلص خود دارد. پیش از آن که مخلص خود دارد، ما باید مثلا ما وقتی که گفتیم که مخلص، البته که من مثلا همین آدم دستگیری میکنم کمک کنم، بدونید دستگیری کنیم کمک کنیم. حکمه شما مثلا فکر نکنید که деньги тратить кардем, просто так шумо кӯмак кардем маро дастгирӣ кардем. ман бовар дорам ки рӯзе мешавад иншоалло ки ҳамин корҳо буд мешаванд бо амри расули худованд ҳам хел мӯъҷизаофар иншоалло ки мӯъҷизааш дар мо иншоалло ки мерасад. мебинед рӯзе ки мисол албатта ки мо мебинед ки уҷе корбор боши билет дигар нест, уҷе всё равно вақте ки 10 бор биёд 10 бор пул метиҳӣ, 20 бор биёд 20 бор пул метиҳӣ. ин барои худат хуб нест ки масалан тавбатот бепул мешаванд, пул наметиҳӣ, масалан на дар приём, на дар ҳеҷ. доктор дар ҳамин ҷа тавбат гирем, мегӯяд маблағи калон дар кора, ҳамин гуфта метавонед. дӯсти азиз, агар худат мисол мушкилӣ ба Айтоҷикистон биёй, албатта ки пеш аз оне ки Айтоҷикистон худат мебиёй, масалан худат дар WhatsApp ман набинаист, масалан ман мисол чӣ хеле нархи навои ки масалан ман бинем то ҳадди имкон агар мисол фоизат агар кам бошад, агар мисол ақаллан фоиз аз 10 зиёд бошад, агар фоиз аз 10 зиёд бошад, мисол ман кӯшиш мекунам ҳамин шуморо тавбат кунем, масалан ҳамон фоизи шумо баландтар шавад. вале агар мисол фоизи шумо агар паст бошад, ақаллан як ҳуҷайра дошта бошед, мисол ман ҳисоб асар мекунам чанд қадар пул меравад. албатта ки мисол нарх наво чӣ қадар суме аст, масалан ҳамаша ман мисол менависам. шумо дар равон мекунед, мисол бардор мекунед, қайм қисм мешавад, метавонед ки мисол худат
мисол худо махфул мешавад намешавад, масъала худо ина бародар, нарх набош. Агар хоҳӣ мебиёед Москва, мисол ман кӯмакат мекунам, дастгирӣ мекунам. Барои чӣ ки масалан ман шумо медонед ки масалан ин чизо ки аз ман ки нестам, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Доктор ҷон, сиҳати саломат бошад. Хуб гап нест, саломат бошед дӯстои азиз. Агар шумо дар WhatsApp нестед, 915 муҳоҷирон дастгирӣ кун дӯстон, саломат бошед. Иншоалло ки дастгирии худро мерасонем. Ва барои чӣ ман гуфта истодам? Барои оне ки масалан видео бисёр аст, албатта ки видео бисёр аст. Иншоалло ки видеоро пайдарҳам мепартоем. Ман масалан ин хеле доктор ҳастам. Доктори ҳастам ки кор мекунам ва рафта боз мисол дар хонаҳошон мисол тобат мекунам ки мисол хай мегӯ бародар таксипули мапарто мера тобат мисол дору кото менависем мегардум ё мисол таксипули так мепарто мерам мисол дору пуло нестам мегардум ё гап нест доктор, ман аз шумо билет харидагием, иншоалло дорум. WhatsApp-то занг мезанем. Доктор саломат бошед дӯстои азиз. Харидагӣ бошед беҳтаринам. Алҳамдулиллоҳ ки шуморо дорем. Саломат бошед дӯстои азиз, саломат бошед. Дӯстони азиз, ман бениҳоят миннатдор бошем. Масалан хеле дорам ки дар ин ҷо 4 нафар аст дар прямой эфир. ва бениҳоят миннатдор бошем. Масалан ки дӯстони азиз медонед кӯмак мекардем, билетҳоро харидорӣ мекардем ва дӯстони худ позитсия ва лайкро мегузоштем. бениҳоят миннатдор мешавем. Иншоалло ба худо қасамак ва шумои хуби ман шумо мебинед ва хуби ман бениҳоят аз шумо хуб мерасад. албатта агар заррае агар хубӣ аз ман ба шумо расад, масалан шумо бояд ира мисол донед ки мисол як вақт зарраи хубӣ расад, ҳама вақт сарбаланд бошед, доктор ба пеш. хуб саломат бошед иншоалло ҳама вақт. ва ман кӯшиш мекунам ки дар хидмати дӯстон бошам. ва дӯстони азиз, вақте ки мо мехоҳем мисол шуморо кӯмак кунем, илтимос моро кӯмак кунед. Ман намегӯям ки миллиард рубл. шумо агар донисад бошед дар ҳамин ютуб дар дигар чиҳо ин ки мисол дар бораи бемор шудан ёрдам кунем, вақти беморӣ ёрдам кунем, ман ба ҳамин хел масалан манам мисол кӯшиш мекунам ки шуморо ман дастгирӣ кунам, кӯмак кунам. шуморо дастгирӣ кунем. пеш аз оне ки масалан ман шуморо дастгирӣ кунам, шумо манам дастгирӣ кунед, бениҳоят хуб мешавад. ва пеш аз оне ки ман мебинам ки лайкотон кам аст, бовар ки дигарам месӯзад ки масалан албатта ки мехоҳам ки шуморо дастгирӣ кунам, вале аз сабаби ки масалан камедиҳо бисёр ҳастанд. Масалан камедиҳои зиндагӣ ки камедиҳоро масалан бепул намешавад. Мегӯянд ки бепул сухан асар надорад, ҳоле ки ту дорӣ хар надорад. ҳамин дӯстони азиз, бироед дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Иншоалло ки дастгирӣ агар масалан кӯмак кардан наметавонед, масалан кӯмаки ту билет харидан аст. албатта ки карда мешавад, бале. калини сустава, бале кӯмак кунед. иншоалло ки ва дӯстони азиз, як гапро нуқта намонам ки пеш аз оне ки масалан шумо видеоро тамошо мекунед, масалан шумо фикр накунед масалан канал активни нест. Канал албатта ки активни аст ҳама вақт. ва масалан бидунед саволои худро нависед дар зери комментариҳо. албатта ки ман комментариҳои шуморо мехонам
و التماس شما یگان حقورت یگان گپ بیزی نزنید، چون که مثلا اینجا جایی نیست که مثلا ما یک کسی تحقیر کنیم یا کسی تحقیر کنیم، یا که یک کسی مثلا گپ بیزی نزنید. بلیط 2000 برادر عزیز، 2000 بود برای توباتی بیکن مثلا. اینجا علاقه انشالله که تو رفته سودان انشالله که ما باید پریود باید کوشش کنیم که بلیطون رو سودا را این بلیط رو ما سودا کرده هستیم. مثلا بعد از اون شما میبینید مثلا ما با شما контракт میبندیم. контракт مثلا کلاسی будем МРТ и отправляем вам результат. Хорошо, без проблем. Вот только что мне написали. Позвоним, будет МРТ и отправим вам результат. Да хорошо, вот отправите все. Сергей Зубков, без проблем. МРТ وقتی کرده اما وقت رما کنه результатша yoki дишам ки боша рамо кунем шумо ки дискоша масалан дар компютер ман мебинам ба вобаста ба компютер масалан ман апиша мегардонам. дӯстон азиз, пеш аз оне ки масалан ман барои чӣ гапҳоро гуфта судам, барои оне ки масалан чизе бар ман вақте муроҷиатҳо бисёр мешаванд, албатта дар бораи бемории сутуннура ва дигар бемориҳо. хайр ки ман кӯшиш карда судам ки масалан шуморо тавбат кунам. шумо медонед масалан як кас тавбат мекунад, масалан як кас алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худо рошед, шумо соҳиб на саломатед хоб. як кас масалан ба мошинфурӯшӣ машғул аст, як кас ба тавбат машғул аст. масалан як кас аз дуруни клиника шиштагӣ масалан тавбатҳо машғул аст. масалан мо ҳуҷои аллакай бо билетфурӯшӣ машғул ҳастем. ман иншоаллоҳ каме донам ки баъзан бародарон масалан суханони мара нодуруст мефаҳманд, бигзор нодуруст фаҳманд. мо масалан период кори худро карда фаҳмегирем. ин ягон ҷои мисол фаҳмда фиребиш нест, реально. ва ҳама вақт як чизе гуфтанам ба дӯстон азиз ки пеш аз оне ки шумо медурем мисол тамошо кардан мегирем видеоро, савол чизе ки бошад масалан ватсап комментария навистан гиред. ман иншоалло ки ба саволои шумо ҳама вақт ҷавоб мегардонам. канал ҳама вақт активне.
تك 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 تك. دوستان عزیز، دوستان عزیز، بفیرم که یه ساعت 12 و 16 شد. ما رو سیب کمتر گوشنارم هستیم. بریم یه چی بخوریم، بعد خوب کنیم. بود سهر بود، برای بیمارمون مثلا برای خستمون در کاره. برای همین دوستان عزیز، همیشه تنصیحات خودم دوستین، سلامتی در جای اول نیست. سلامتی خود رو نگاه دارید. پول و مال این وقت فکر نکنید. همه وقت سلامتی باشد، همه چیز میشه. برای همین ما بلیط فروختیم برای سلامتی شما، که سلامتی شما رو همه وقت بخرید. یه مجانی پروردگاره که خدمات حتی حرکت از ما میکرد. الله مهربان تنصیحات باشید و حزم حال در رو